дар ҳамин кӯча касе ба воя расидааст ки акнун дар ҳамла ба масҷиди шиаён дар шаҳри Шерози Эрон айбдор мешавад. азбаски мақомоти Тоҷикистон аз додани ҳама гуна маълумот дар бораи Комрони Субҳон худдорӣ карданд, мо танҳо пас аз чанд рӯзи ҷустуҷӯ хонаи ӯро пайдо кардем. наздиконаш нахостанд дар бораи ӯ суҳбат кунанд. Комрон дар кӯчаи Румӣ шаҳраки Ҳисор ба сар мебурд ва 3 сол пеш аз амин кӯча ба шаҳри Москави Русия ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтааст. ӯ пас аз хатми мактаби миёна ҳамагӣ 1 сол дар донишгоҳи соҳибкорӣ ва хизмат хондааст ва таҳсилро дар ин донишгоҳ ба охир нарасонидааст. Комрони Субҳон то нимаҳои моҳи августи соли ҷорӣ бо пайвандонаш тамос доштааст. азбаски падару модар ва аҳли хонадонашон аз суҳбат худдорӣ намуданд, гуфтанд душвор аст ки моҳҳои охир ӯ аз кадом ақидаҳо пайравӣ мекард. вале дар мактаби миёнае ки ӯ таҳсил кардааст, аз Комрон як ҷавони оромтабиат ёд мекунанд. ҳарчанд ӯ бо дониши миёна мехонд, аммо одоб ахлоқи хуб дошт. ба касе кор надошт. баъд аз хат мактаб низ ман гоҳ баъзан вақто дар кӯчаву хиёбонҳо вомехӯрдем, бо салому алейк аз наздам мегузашт, бо одоби инсонӣ салому алейк кардан мегузашт. ҳангоми таҳсил дар мактаб ба касе зарараш намерасид. Комрон ҳанӯз хонадор нашуда буд. наздиконаш тахмин мезананд ки шояд ӯ дар Русия ба кадом гурӯҳи тунгаро пайваста аст. қаблан дар маҳалли зисташ ягон аломатҳои шубҳабарангез нишон надодааст. бачаи муомила буд, бачи нағз буд. масҷид рӯзаи шанбагӣ мекардем, бачаҳо бисёр ҷамъ мешуданд, мусаффидо буданд. хуб буд, муомилааш соз буд. ин суҳбатҳо тақрибан ҳамеша вақте касе ба чунин ҳамлаҳо айбдор мешавад садо медиҳанд. эҳтимол меравад мақомоти Тоҷикистон дар бораи Комрони Субҳон маълумоти бештар диҳанд. бинобар хабари расонаҳои эронӣ, ӯ ҳамроҳи чанд нафар аз Озарбойҷон ба Афғонистон ба ибодатгоҳе дар шаҳри Шероз ҳамла кард ва дар натиҷа 15 нафар аз ҷумла чанд зан ва кӯдак ҷон бохтанд ва 20 нафар захмӣ шуданд. масъулияти ҳамларо гурӯҳи ваҳшатафкани Давлати Исломӣ бар дӯш гирифт. санҷиши мустақилонаи ин маълумот имконнопазир аст.